дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба истиқболи 25-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон гурӯҳи калони кормандони касбу кори гуногунро ки дар фаъолияти худ ба дастовардҳои намоён ноил гардидаанд бо мукофотҳои давлатӣ, рутбаҳои баланди низомию махсус ва ҷоизаҳои давлатӣ сарфароз гардонданд. дар оғози маросими мукофотсупорӣ ва қадршиносии хизматҳои шоёни намояндагони касбу кори гуногун ки дар остонаи ҷашни 25-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон сурат гирифт, сарвари давлат Эмомалӣ Раҳмон солгарди навбатии ҷашни муқаддасро ба аҳли Толор, мардуми кишвар ва ҳамватанону ҳамзабонони бурунмарзӣ муборакбод гуфта, соҳибони ҷоиза ва мукофотҳои давлатиро ба муносибати сазовор шудан ба қадршиносии роҳбарияти давлату ҳукумат табрик намуданд. президенти мамлакат Эмомалӣ Раҳмон таъкид карданд ки фаъолияти пурсамар ва содиқонаву ҷавонмардонаи фарзандони ватандӯси халқамон ҳамеша шоисаи қадрдонӣ буда, заҳмати созанда ва бунёдкоронае ки ба ободии ватани маҳбубамон равона шудааст, аз ҷониби роҳбарияти давлат беқадрдонӣ намемонад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зикр намуданд ки мукофоти давлатӣ шакли олии ҳавасмандгардонии шахс ва эътирофи хизматҳои ӯ дар назди ҷумҳурии Тоҷикистон аст. дар маросими мукофотсупории пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хизматҳои шоёни таҳсини шумораи зиёди кормандони соҳаҳои иҷтимоиёту иқтисодиёт, истеҳсолот, хизматрасонӣ, илму фарҳанг, мақомоти ҳокимияти давлатӣ, соҳибкорони хусусӣ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, ҳокимияти судӣ ва хизматчиёни ҳарбиро махсус таъкид карданд. ҳамин тариқ бо фармону амрҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 8 нафар бо ордени шараф дараҷаи 2, 91 нафар бо медали хизмати шоиста, 9 нафар бо медали ҷасорат, 1 нафар бо медали марзбони шуҷои ватан, 2 нафар бо рутбаҳои навбатии махсуси навбатӣ, 1 нафар бо ордени спитамин дараҷаи 1, 1 нафар бо медали шафқат, 5 нафар бо ифтихорномаи ҷумҳурии Тоҷикистон, 1 нафар бо унвони ифтихории шоири халқии Тоҷикистон, 2 нафар бо унвони фахрии ҳунарпешаи халқии ҷумҳурии Тоҷикистон, 16 нафар бо унвони фахрии корманди шоистаи Тоҷикистон сарфароз гардида, ба ҷоизаи Исмоили Сомонӣ 12 нафар ва ба дарёфти ҷоизаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи маориф 5 нафар мушарраф гардиданд. сарвари давлат саҳми омӯзгоронро дар таълиму тарбияи насли наврас ва ҷавонон муҳиму назаррас арзёбӣ намуданд. гурӯҳи калони кормандон аз соҳаҳои гуногуни иқтисодиёту иҷтимоиёт, истеҳсолот, хизматрасонӣ, фарҳанг, мақомоти ҳокимияти давлатӣ, соҳибкорони хусусӣ, илму техника, санъат, маориф бо ордени шараф дараҷаи 2 ва медали хизмати шоиста сарфароз гардонда шуданд. барои расидан ба ҳадафҳои стратегии ҳукумати мамлакат аз ҷумла ба даст овардани истиқлолияти энергетикӣ ва баромадан аз бомбаси коммуникатсионӣ, нақши муҳандисону сохтмончиён ва бинокорон ки дар сохтмону бунёди нақбҳо, роҳу пулҳо ва иншооти азими кишвар кору фаъолият доранд, назаррас маънидод гардид. хизматҳои шоёни таҳсини зиёда аз 16 нафар кормандону намояндагони соҳаҳои гуногуни ҳаёти ҷомеа бо унвони фахрии корманди шоистаи Тоҷикистон қадрдонӣ шуд. гурӯҳи дигари кормандони соҳаҳои гуногун бо ифтихорномаи ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардиданд. хизматҳои арзандаи таҳсини шумораи зиёди афсарону сарбозон ва ходимони қувваҳои мусаллаҳ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот ва сохторҳои мухталифи низомию махсус бо ордени спитамин дараҷаи 1, ордени шараф дараҷаи 2, медали ҷасорат, медали хизмати шоиста, медали марзбони шуҷои Тоҷикистон, корманди шоистаи Тоҷикистон ва ифтихорномаи ҷумҳурии Тоҷикистон қадрдонӣ шуд. ба 12 нафар олимони соҳаҳои гуногуни илми ҷумҳурӣ ки бо қарори комиссияи дарёфт муайян ва бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ шудаанд, ҷоизаи ба номи Исмоили Сомонӣ дар соли 2016 супурда шуд. ҷоизаи ба номи Исмоили Сомонӣ аз ҷумла ба олимони ҷавон дар соҳаи илмҳои тиб ва табиатшиносӣ, илмҳои бунёдӣ, иқтисодӣ, техникӣ ва дар соҳаи илмҳои гуманитарӣ супорида шуд. барои мусоидат ба рушди соҳаи маориф бошад, 5 нафар бо ҷоизаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи маориф сарфароз гардонида шуд. 2 нафар корманди сохторҳои қудратӣ ва ҳифзи ҳуқуқ бо рутбаҳои навбатии дараҷавӣ, ҳарбӣ ва махсус сарфароз гардонда шуданд.
ضمن سپردن مکافات‌های دولتی پرزیدنت مملکت امامعلی رحمان تاکید داشتند که دستاوردهای نمایندگان ساحه‌های گوناگون اقتصادی و اجتماعی و علمی و فرهنگی، خدمتچیان دولتی و حربی و مقامات حفظ حقوق کشور باعث افزون شدن قدرت و توانایی و بالا رفتن اعتبار و آبروی تاجیکستان عزیزمان می‌گردد. در آخر پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان بار دیگر همه کارمندانی که برای فعالیت پرثمر در راه رشد و پیشرفت جامعه از جانب رهبریت دولت و حکومت کشور با مکافات‌های عالی دولتی قدردانی گردیدند صمیمانه تبریک گفته با آنها برای کامیابی و سعادت زندگی را آرزو کردند.